Расман Оятулло Муминозиди Азадбек Кочоров рӯзи 8 май дар турнири ACA 203 дар Ташкент. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Шахсоне ки хунукзадагӣ доред, зуд пешоб мекунед, пас ширкати Шифофармо ба шумо ин асали гиёҳӣ бо номи Паҳлавонро тавсия медиҳанд, ки ҳамаи ин мушкилиҳоро бартараф мекунад. Ҳамчунин ин асал тестостерони шуморо баланд карда гардиши хунро хуб мекунад. Ва аз ҳама муҳим, ин асал танҳо аз гиёҳҳои табиӣ тайёр шудааст ва дар таркибаш ягон гуна химикат надорад. Барои заказ кардани ин асал ё барои маълумоти бештар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва мутахассисони ширкати Шифофармо дар ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода, ин асалро ба ҳама шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунанд. Довталаб барои камарбанди вазни сабуки UFC чемпиони муваққатии вазни сабук Ҷастин Гейҷи оиди баромад дар кохи сафед фикрҳои худро баён кард. Дар чунин саҳна ва дар назди чунин тамошобинон ҷангидан ин таҷрибаи олиҷаноб аст. Ман мефахрам, ки шаҳри худро муаррифӣ мекунам. Беҳтарин коре, ки ман барои тамошобинон карда метавонам, ин ба актагон баромадан ва мисли ҳарвақта ҷангидан. Чӣ гунае, ки ман доимо меҷангам. Ман доимо ҳамин гуна меҷангам. Ҳамаи қувваи худро қурбонӣ кардан барои мухлисон, барои варзиш ва оилаи худ. Карди ин турнир аз аввал то ба охир хеле хуб аст. Беҳтарин ҷангварон, ҳар гуна стилҳо ва шахсиятҳои машҳур. Ана чиҳо ин гуна шомҳоро махсус мекунанд. Одамонро танҳо муҳориба ҷалб намекунад, онҳоро ҳамаи корҳои дар гирди ин турнир шуда ҷалб мекунад, гуфтааст Гейҷи. Хотиррасон мекунем, ки турнири кохи сафед рӯзи 14 июн ба нақша гирифта шудааст, ки дар он 7 муҳориба баргузор мегардад, ки дутои ин муҳорибаҳо чемпионӣ мешаванд. Ана муҳорибаи Гейҷи зидди Топурия бошад, муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Чемпиони вазни нимёнаи UFC Ислам Махачев лагери тамринии худро барои муҳорибаи навбатиаш оғоз кард. Оиди ин чиз ҳамдаста ва дӯсти Ислам Шамил Завуров хабар дод. Ислам аллакай омодагиҳои худро оғоз кард, ба наздикӣ муҳориба мегузаронад. Фикр мекунем, ки моҳҳои июл ё август. Рақиб ҳоло аниқ шудагӣ нест, гуфтугӯҳо рафта истодааст, лекин ҳоло ба мо нагуфтанд, гуфтааст Завуров. Ногуфта намонад, ки айни замон ду довталаби асосӣ аст, Иен Гери ва Майкл Моралес, ва кадоме аз онҳо рақиби навбатии Ислам Махачев мешавад, ба наздикӣ маълум хоҳад шуд. Ҳам Гери ва ҳам Моралес ба чемпион визв доданд ва ҳар дуяшон барои муҳориба зидди Махачев розиянд. Ҳамчунин чемпиони пешина Камару Усман ҳаст, лекин барои довталаб шудан ӯ аз Гери ва Моралес дида шанси камтар дорад. Комментатори UFC Ҷон Аник мехоҳад, ки пеш аз муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Шон Стрикланд чунон ҷанҷоли калон шавад, ки коргарони амният дар байн дароянд. боварӣ дорам, ман ягона шахсе нестам, ки умед дорад, ки пеш аз муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Шон Стрикланд ҷанҷоли калон шавад. Фарқ надорад, ки ин кор дар майдон мешавад ё ин ки дар пресс-конференсия, ва ман дар назар надорам, ки онҳо ба якдигар ҳар гуна ашёҳоро партоянд. Мехоҳам, ки онҳо ҷанҷол кунанд ва коргарони амният онҳоро халос кунанд. Ман дар ҳақиқат фикр мекунам, ки вақте ки байни ду ҷангвар бадбинӣ ва душманӣ аст, ин чиз шавқи одамонро барои ин муҳориба боз ҳам зиёдтар мекунад, гуфтааст Аник. Ва дӯстон, дар ҳақиқат байни ин ду шахс бадбинӣ сахт аст, валакай чандин муддат мешавад, ки онҳо якдигарро бад мебинанд. Аз ҳамин сабаб бисёриҳо фикр мекунанд ва ҳатто боварӣ ҳам доранд, ки пресс-конференсияи Чимаев ва Стрикланд хеле шавқовар мешавад ва шояд, ки ҳатто онҳо занозаниам кунанд. худи Данова чанд муддат пеш гуфт, ки барои ин муҳориба полисҳои зиёд ва коргарони зиёди амниятро даъват мекунанд, то ин ки онҳо зуд ҷангваронро халос карда тавонанд, агар ки занозанӣ рух диҳад. Ногуфта намонад, ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 9 ба 10 май дар турнири UFC 328 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Ба фикри худи шумо дӯстон, пресс-конференсияи онҳо шавқовар мешавад ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.